Ай дари хона як занак нонбохонада зиндагӣ мекунам. Шавҳарам ҳамҷа мурду, баъд моро сир карданд, ки бурои раве. Баъд либосома як хонаи Помирида бурда мондам. Баъд дига ҳамин хел куҷода хо рафтем, баъда ватанда хо рафтем. Шумо ҳамон ноҳия то назди ҳукумати ноҳия рафтед? Вай, рафтем, ки оли хона дар нестай тайта фризибайда миршарда рафтем, ки документи ҳами мурдагӣ шуд, ҳамаша ҷамъ кун, хай, ёрдам мекунем. Та дига нарафтам. Чаро нарафтед? Шумо чанд сину солатон чанд аст? 48. 1948, яъне? 48 сола. 48 сола. Ҷавони. Хонаи шуморо кӣ фурӯхт, гуфтед? Додарам, додарам. Додари шумо фурӯхт. Ҳозир кӯмак намекунад шумо да? Куҷо даст ҳамон додаритон? Куҷода, зан гиртаги апам, зан дигарича сур карда, ҳами ки очама ҷоду кард, вай кард. Хай, очам мурда, падарам мурдагӣ. Сағира шуди, ҳамун вайда, ҳамун хонада зиндагӣ мекардам. Хонара фурӯхта додам, хонара фурӯхт, баъд дига ёрдам пурдам накард. Ягон вақт шумо кор карда будед ягон ҷо? Кор кардам. Столовый, тавақшӯида вай кардам, ҳам зилони бозор, ҳар ҷода кор мекардам. Ин писарчатон аст? Писари худам. Чанд сола ҳастед? 8 сола, Муҳаммади. Мактаб мехонад? Не, шавҳарам мехоҳам, нобуд шуд дига. Ягон фарзанди дигар доред шумо? Дорум, Чорбоғ давай. Чӣ кор? Чорбоғ. Да интернат. Чанд солам ва ё? Вай 23 да. 23. Чорбоғ.